фаъоли ҳуқуқи башарӣ боздоштшудаи Затамон аз боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба СИЗОи рақами 1 Вазорати Адлияи Тоҷикистон интиқол дода шуд. Як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 1 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ки интиқол 31 май сурат гирифт ва акнун Иззат Амон то охири тафтишот дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигоҳдорӣ мешавад. додгоҳ қаблан муҳлати ҳабси Иззат Амонро дар ҳабс то охири моҳи июли соли равон тамдид карда буд. ёдрас мекунем, ки 25 март пас аз нопадид шудани ҳимоятгари ҳуқуқи башар дар Москва, 27 март Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон расман аз боздошти Иззат Амон дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе бо гумони қаллобӣ хабар дод. боздошти як ҳимоятгари ҳуқуқи тоҷик боиси тундбоди хашм дар ҷомеаи Тоҷикистон ба хусус муҳоҷирони меҳнатии тоҷик гардид. рӯзи 2 апрел муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москва ҷамъ омада ба нишони эътироз ба тарафдории Иззат Амон намоиши эътирозӣ ташкил намуданд. режими Тоҷикистон изҳор намуд, ки парвандаи Иззат Амон хусусияти сиёсӣ надорад, балки иттиҳоми қаллобӣ буда, аз ҷониби якчанд ҷабрдида иддао карда шудааст. дар айни замон наздикони Иззат Амон дар бораи 11 нафар даъвогарон хабар доданд. Ода мебаранд ва дуруст ба моҳияти он сарфаҳм ҳам намераванд. Якумаш аммо на он қадар зиёд нафар ба ин далелҳо эътимод доранд. тамоми блогерон ва фаъолони мустақили тоҷик меътақиданд, ки боздошти ӯ ва иттиҳомоте, ки алайҳи ӯ эълон шудааст, воқеан ангезаи сиёсӣ дорад ва ба танқиди ӯ аз ҳукумати Тоҷикистон иртибот дорад. наздикон аз ҷараёни сусти тафтишоти парвандаи ҷиноӣ нисбати Иззат Амон изҳори норозигӣ карданд ва изҳор намуданд, ки бо вуҷуди зиёд шудани шумораи аризаҳо нисбат ба ҳимоятгари ҳуқуқ, тафтишот то ҳол барои тасдиқи суханони онҳо рӯбарӯкуниро анҷом надодааст. ёдрас мекунем, ки рӯзи 30 март Муҳаммад Юсуф Холов пас аз мулоқот бо падари худ дар яке аз боздоштгоҳҳои муваққатии пойтахт ба хабарнигорон гуфт, ки намояндагони Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ваъда доданд, ки боздоштшударо фавран пас аз ҷуброни зарари моддӣ раҳоӣ мекунанд. он замон дар бораи 3 нафар ба ном ҷабрдидагон маълум буд, аммо коршиносон қайд мекунанд, ки ин як иқдоми маъмулӣ аз ҷониби тафтишот буд, ки барои ором кардани хешовандон ва безараргардонии онҳо тавассути пайдо кардани умеди он, ки Иззат Амон ба озодӣ мебарояд ва бар ивази даст кашидан аз инъикоси фаъоли парвандаи ҷиноӣ карда шудааст. аз Душанбе пайдо шуд ва дар сомонаи